ки комментария хушрӯ нависад якта футболка падарка пушташ ба навистагӣ Ғуломҷон 93 поинашта Тоҷикистон ҷону дилам ватанам ба пеш ба Тоҷикистон ба пеш амто ифтихор карда пӯшида мегарда. Хоҳед номи худатона менависем ман инҷа ба номатон чӣ бошад. Духтаро пӯшада мешад, бачаҳо пӯшада мешад. Ин рангаш сафеди сиёҳ бисёр бачаҳо заказ карда гирифтоз. Ғуломҷон мегӯд яхел брафтос майка Тоҷикистон ҷону дилам ватанам ба пеш навистагӣ. Биёетон заказ кунетон, номерои ватсапшона мемонам, инстаграмашон, футболка, кепка, фартук, худди толстовка, вандамка, ман ин сайти худошон аст, номерои ватсапшон аст. Ягон группа дошта бошед, гурӯҳ дошта бошед, ягон тӯйхона ба хеле фартуко заказ мекардани бошед, номерошон ба муроҷиат мекунед. Бо сифат, материалаш нағз, пахтагӣ бо логотипатона менависед. Тамом, худошон шумо ба вибр тайёр мекунад, нишон метиҳад, маъқул гӯяд, буроварда метиҳад. Фақат оби 30 градус гарм қати шудан дар кор будааст. ҷӯш қати шӯед, ман ин аста-аста мехезааст. ҷони дилам ватанам Тоҷикистона ҳама вақт ба пеш. майкаи Ғуломҷон 93 ки ба падарка кунам. комменти хушрӯ як ҳафта пас бисёр комменти лайки бисёр гирифтагӣ ба якта падарка аз номи аком. Саломат ва сарбаланд бош.